ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман ба тамоми он аспдорон, аспбозон, паҳлавонҳо ва мухлисони пойгаҳ ва бузкашии Водии Зарафшон расониданӣ ҳастам ки ман барои чӣ ин наворро кардам. Вақте ки охирон маротиба дар деҳаи ёрӣ бозии бузкашии якумин дар Водии Зарафшон гуфтаву гузоштам, онҷо ман барои мардум муроҷиат карда будам ки ин кор барои мо бефоида асту мо ба ҳамин хотир ба бозиҳои бузкашӣ намеравем. ман онҷо танҳо ҳаминро ба назар доштам, дар фикрам доштам ки барои он шахсоне ки шикоят мекунанд ки шумо барои чӣ ба бозиҳои бузкашӣ намеравед, танҳо ба онҳо ман ҷавоб дода будам ва бо он гуфтаҳоям ман танҳо ҳаминро мехостам гӯям ки ин кор барои мо як кори бефоида аст, ройгон аст, ба ҳамин хотир намеравем гуфтаву ман ҷавоби суханҳояшонро гуфта будам. зеро ки ман ки наворбардор ҳастам ва аксбардор дар тӯи маъракаҳо ва дар ҷашнвораҳои мактабе ки хизмат мекунам, кору фаъолият дорам, машғулияти худамро дорам. ин кор барои ман як кори бефоида аст, умуман ягон фоидаи надорад, ба ҳамин хотир намебиёям гуфтаву муроҷиат кардам. аммо ман инро ба ҳисоб нагирифта будам ки буданд дар худамон, дар водии худамон мухлисони ашадии наворҳои хубу бо сифати бузкашӣ буданду ман инро ба ҳисоб нагирифта будам. шояд ки барои баъзеи шумо ҳамин гуфтаҳои ман дурӯғ тобад, аммо худо шоҳид аст, баъд аз ҳамин наворе ки ман пешкаши мухлисон кардам, аз тамоми гӯшаву канори водӣ ҳамон барои ман занг заданд. аз Федератсияи Русия занг заданд, аз худи Тоҷикистон, аз тамоми ҷо барои ман занг заданд. Сокинони худамон, албатта сокинони Водии Зарафшон. мақсад якто, агар шуморо ҳамин маблағгузории наворгирӣ дар бозиҳои бузкашӣ агар ғам медиҳад, илтимос равед ба бозиҳои бузкашӣ ба навор гиред, мо шуморо маблағгузорӣ мекунем. гарчанде ки ин ҳоло гапҳои ҳавоӣ ҳаст, аммо барои одам қувват мебахшад. аз тамоми намуди табақаи сатҳи зиндагии инсоният занг заданд. ва инчунин барои ман як чиз сахт таъсирбахш буд ки ман вақте ки аз бозори чоршанбе аз хизматрасониҳои яке аз бародарои ба лаҳҷаи тоҷикӣ гӯем боз бад нарасад, аробакаш гӯем, вақте ки аз хизматрасонияш истифода бурдам, ӯ ҳамон бародар хостанд ки барои ман ройгон хизмат кунанд. мақсад чӣ? ба зӯру тавони худашон мехостанд ки саҳмгузорӣ кунанд то ман равам ба бозиҳои бузкашӣ ба навор гирам. ман албатта ба эҳсосот дода шудам дар ҳамин ҳолат. ман албатта ҳаққи хизматашонро ду маротиба расонидам, аммо гуфтам ки шумо зиқ нашавед. онҷо ҳастанд саҳмгузороне ки шароити хуб доранд. боз пайдо мешаванд ки ин хелин бародарону аспдороне ки ҳавасманд ҳастанд ту маблағгузорӣ кунанду мо равем дар хизмат. умуман маънои гапам чи аст? ҳамин гуна бародарон ҳам мехостанд ки дар бари мо бошанду саҳмгузорӣ кунанду мо равем ба бозиҳои бузкашӣ барои наворгирӣ. ман агар ҳамаи он суханҳое ки одамҳо барои ман телефон карда гуфтанд, ман агар пешниҳоди шумо кунам, шояд ки ба худтаърифкунӣ дохил шавад. якеаш аз онҳо ҳаминам буд ки гуфтанд ки мо ҳатто 3 маротибаву 4 маротиба ҳамин наворро тамошо кардем, роҳат карда тамошо кардем. ҳатто ҳолатое буд ки дар асл гиред занҳо ки мухлиси бузкашӣ нестанд, гуфтанд ки мо оилавода ҳамин наворро тамошо кардем. он чизе ки онҳо ба ман гуфтанд. шояд ки барои азм кардани ман ба ин мақсад, шояд ҳамин маҳз суханҳои ҳамин бародари аробакаш сахт таъсир кард ки ман бояд ки барои муаррифӣ кардани паҳлавонони худамон, барои аспони худамон камари ҳиммат бандам. ҳоло шояд ҳамаи ҳамин суханҳои ҳавоӣ буду халос. ҳоло ман результат нагирифтам. аммо чӣ гуфтанӣ ҳастам? мехостам ки шодиёна гирам, яъне ба гуфти худамон севанчӣ мегӯянд, гирам ки ман нақша кашидам ки бозиҳои бузкаширо ба наворгирӣ равам. ана ин рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед, ҳам рақамҳои картаи Душанбе Ситиам ҳаст, ҳам рақамҳои ватсапам ҳаст, ҳам рақамҳои шахсии худам ҳаст. метавонед занг занед, нависед, номҳои аспоятонро номнавис кунед. реклама қабул мекунем бародари азиз. шояд ки шумо мехоҳед ки ба ягон паҳлавони ки мухлисӣ мекунед ягон маблағҳо расониданӣ ҳастед, ба воситаи ана ҳамин рақамҳо маблағаша гузаронед, чекаша партоед. аз номи шумо бо эълон карданҳо дар микрофон, дар канал
ба дасти ҳамон паҳлавони гуфтагиатон мерасонем ё метавонем ки аз номи шумо солӣ монда бошем маблағҳои худатонро ҳатман бо чек мепартоед, чекаша мепартоед, маблағаша менависед, аз номи ки буданашро менависед, мо бурдаву мерасонем. Шояд ки баъзе камака камбудиҳо ба вуҷуд мебиёяд аз ҳисоби набудани интернет дар сари улоқ. Шояд ки шумо дар ҳамон лаҳза мепартоед. Боз дар улоқи оянда хоҳем кард. Ана ҳамин гуна хизматрасониҳоро низ ман ба роҳ монданӣ ҳастам. Аз роҳи дур метавонед аз номи худатон солӣ монед. Ебор тасаввур кунед. Умуман гуфтанӣ ҳастам ки саҳмгузорони наворҳои мо оҳиста пайдо шуда истодаанд. Ман азм кардам ки ҳамин бозиҳои бузкашии Водии Зарафшонро то он даме ки ҳунар дорам, то он чизе ки дар фикри ман мебиёяд ба дараҷаи олӣ расондаву ба навор гирифтаву пешкаши мухлисон гардонида бошам. Ва ба ҳамон шахсоне ки ташкилкунандаҳои бузкашӣ ҳаст гуфтанӣ ҳастам ки боз шумо фикр накунед ки агар шумо моро заказ кардаву баред ё сарпарастӣ карда баред, мо ҳамин гуна наворро пешкаши шумо мегардонида бошем. Не, наворе ки барои шумо пешкаш мекунем вай навори пурра аст, вай аллакай дигар навор аст. Ин сабку услуб танҳо барои YouTube канали мо аст. Албатта ҳар як сабку услуб ба як гурӯҳи одамон маъқул аст, ба як гурӯҳи одамон не. Шояд ки ба як гурӯҳи одамон сабку услуби мо маъқул набошад, аммо ман танҳо ба ҳамон гурӯҳе ки сабку услуби махсус моро интихоб кардаву тамошо мекунанд, барои ҳамонҳо хизмат мекунам. Бигзор онҳое ки маъқул нест аз сабку услуби дигарҳо истифода баранд. боке надорад. Барои чӣ сарлафаи ин наворро ман ин гуна гузоштам? Шояд ки баъзе шумо каҷ фаҳмед. Аммо ман аз шумо пурсида истодам ки рӯйхати бозиҳои бузкашии Водии Зарафшонро ба ман расонед. Ин ватсапҳои ман аст. Ҳар гоҳ ки хабардор ки шудед, ба ман хабар диҳед, саҳм гузоред, ман ҳатман меравам ба наворгирии бозиҳои бузкашӣ. Дар доираи он шахсоне ки ба ман занг заданд, мехостанд ки ҳар гуна дастгириҳо кунанд. Баъзеҳо гуфтанд ки чӣ кор кунем ки меравед ба бозиҳои бузкашӣ. Баъзеҳо гуфтанд ки мо дар ҳар бузкашӣ саҳми худро мегузорем. Як гурӯҳ гуфтанд ки мо дар баъзе бузкашиҳо саҳми худамонро мегузорем ва баъзеҳо савол доданд ки мо бояд чӣ гуна саҳмгузорӣ кунем. Мо сахт мехоҳем ки ту равӣ ба наворгирии бозиҳои бузкашӣ, аммо наметавонем ки дар ҳар як бозӣ туро дастгирӣ кунем ё ин ки маблағ гузорем ё саҳмгузорӣ кунем. Ба ҳамонҳо ман ҷавоб доданӣ ҳастам. Ба он гурӯҳе ки хостанд, хай умуман ҳар кас чӣ гунае ки хоҳад, аммо танҳо ба он гурӯҳе ки мехоҳад ки мо ба бозиҳои бузкашӣ равему, аммо дар ҳар бузкашӣ наметавонанд, ман гуфтанӣ ҳастам ки шарт нест ки шумо зиёд маблағ гузорӣ кунед. Камакак шояд 5 сомон, шояд 10 сомон, шояд 20 сомон, шояд 100 сомон, шояд 50 сомон. Ман намедонам. Умуман калон шарт нест, бародари азиз. Кам бошему бисёр бошем. Кам бошем, бисёр бошем. Оҳиста пешакӣ лоф нашавад, худо хоҳад, аз ҳисоби саҳмҳои шумо боз ба баъзе корҳои неку хайр мо худо хоҳад даст хоҳем зад, ки ҳам ба ватан ободӣ биёрад, ҳам барои шумо савоб биёрад, ҳам наворҳои мо ҷолиб шавад. баъд як чизро мехостам гӯям ки тасаввур кардем ки баъд ҳамон бародарое ки хостанд ки мо саҳмгузорӣ кунем, баъзеашон асбдор буданд, баъзеашон асбоз буданд ва баъзеашон гуфтанд ки мо танҳо ба хотире ки мехоҳем ки ҳамин ватанамон, паҳлавонҳои ватан илҳом гиранд ба воситаи ҳамин хел наворҳои тозасифат. Оҳиста дар бари мо бошед ки мо доираи зиёди тамошобинон ва доираи зиёди мухлисонро пайдо кунем ки дар ҳар бузкашӣ ҳар як гурӯҳ ё аз ҳар як деҳот саҳмгузорӣ кунанд, дастгирӣ кунанд. мо ҳам тайёрхӯр нестем. ҳамон маблағҳоро ҳалол карда мехӯрем. Шояд ки онҳо мухлиси ягон асб ҳастанд, муаррифӣ мекунем. Шояд мухлиси ягон паҳлавон ҳастанд, муаррифӣ мекунем, реклама мекунем, кор мекунем, меҳнат мекунем, музди меҳнат мегирем. ман барои дар назди шумо дурӯғгӯ нашуданам, мана дар пеш ки ҳафтаи 18-19 ноябр аст, ҳафтаи шанбе якшанбе, агар бузкашӣ шавад, ҳатман меравам ба бузкашӣ. Агар нашавад, санаи 24 ноябри 2023 ман як закази ғайриоддӣ гирифтам дар Федератсияи Русия, дар шаҳри Екатеринбург. Он ҳам ҳоло намедонам, шояд ки он қадар маълумам набошад, аммо ман фармоиш гирифтам аллакай, бояд ки сафар кунам ба наворгирӣ ба як базм, намедонам чӣ гуна базм аст. ҳамон ҳафтаи 25-у 26 ҳам аниқ ваъда додан наметавонам, аммо баъд аз вай ман ҳатман камари ҳиммат мебандам
ба наворгирии бозиҳои бузкашӣ. Ба ғайр аз оне ки даромад, мақсади аслии мо ин аст ки паҳлавонҳои забардасти худамонро, Водии Зарафшонро, аспҳои тануманди худамонро муаррифӣ кунем ба тамоми дунё. Шукри худо, имрӯз дар канали мо аъзо ҳастанд аз ҷумҳурии Қазоқистон, аз ҷумҳурии Қирғизистон, аз ҷумҳурии бародарии Ӯзбекистон ва аз тамоми гирду канори Тоҷикистон аъзо ҳастанд дар канали мо. Мо мехоҳем ки ҳамин аспҳову паҳлавонҳои худамонро дар ҳақиқат муаррифӣ кунем. Баъдан дар ҳамун наворе ки ман гузоштам, бисёриҳо вақте ки занг мезаданд, дӯстона албатта мегӯянду, аз мусиқиҳое ки мо гузоштем шикоят карданд, эрод гирифтанд. Аммо ман мехоҳам ин масъаларо шарҳ диҳам. бисёре гуфтанд ки мусиқиҳои тоҷикӣ гузор. Мусиқиҳои тоҷикӣ гузоштан намешавад, бародари азиз, зеро ки мусиқиҳои тоҷикиро YouTube, мусиқии дигар шахсро YouTube роҳ намедиҳад дар канали дигар одам. Фаҳмидед? Ин мусиқиҳое ки ман мемонам, аз сомонаи худи YouTube гирифта ман пешкаши шумо мегардонам ки ин мусиқиҳо мумкин аст. Мусиқиҳое ки шумо мехоҳед дар сомонаи YouTube мумкин нест гузоштани он. Агар шумо гӯед ки мусиқӣ намону овози худи барандаҳоро мон, ман дар ҳамун ҳолатҳое ки шумо мебинеду вақти солиму оварданаш ман гирифта истодам, овози онҳо ниму нимбуд мешавад. Баъдан дуюм варианташ ҳам ин ҳам ҳаст ки вақте ки ман баъзе аспҳоро бо мақсади реклама кардан сус мекунам суръаташа, овози барандаҳо ҳам ба монанди онҳо сус мешавад. Аллакай ман ба иззати нафси барандаҳо мерасам. Ба ҳамин хотир илоҷ надорам ман овози барандаҳоро гузоштан, ё ин ки илоҷ надорам ки мусиқаҳои дигар тоҷикиро гузоштан. Танҳо як илоҷ дорам. Ман як маротибаи дигар вақте ки ба бозии бузкашӣ меравам, мусиқиро камтар кам мекунам ва шарҳ доданҳои солиму паҳлавону соҳибҳои солимгузорро камакак дарозтар мекунам. Бинед, агар равуду маъқул нашавад ба бисёриҳо, боз мегардем ба сабқу услуби аввала, боз ба мусиқӣ. аввал як бозӣ нишон медиҳам ки ин гуна аст ё ин гуна, чӣ хеле интихоб кунед. баъдан як шартномаи рӯ ба рӯву ҷиддиву мардонавор. ҳатто бовар кунед, агар ягон намуд маблағ ҳам нагузоред, агар ҳамин лайкро намонедам, аъзои канали мо нашавед ҳам, мухлисӣ накунед ҳам, ман метавонам ки равам бозиҳои бузкаширо ба навор гирам. аммо ин суханҳои моро ба каҷӣ фаҳмидаву ба талбандагӣ рабт надиҳед. Агар ҳатто як дуои нек ҳам диҳед, ман меравам бозиҳои бузкаширо ба навор мегирам, шумо роҳат кардаву тамошо кунед. аммо он инсонҳое ки моро каҷ мефаҳманду ҳар гуна фикр кардаву дар зери комментария менависанд, ана ин рақамҳои ватсаби худам аст, занг занед, ман бо шумо суҳбат мекунам дар тамоми масъала. Кани ман бинам як соат биёед дар хонаи ман бепул кор кунед, ман бинам. ин азизои дил ҳам риск ҳаст, ҳам риск ҳаст. ҳоло ин умуман маълум нест ки мо аз ин бозиҳои бузкашӣ чанд пул кор мекунем. мо таваккал ба худо азм кардем, камари ҳиммат баста истодаем. ҳатман дар комментария суханҳои хуб нависед. як тоҷику инсон будани худамонро муайян карданамон дар кор аст. ба он бародарое ки бадбин ҳастанду моро ба гуфти рӯзҳо просто так бад мебинанд, танҳо як чизро гуфтанӣ ҳастам ки худо нигаҳбонатон бод, илоҳ дар поятон хор нахалад. як чизи ҷиддиву ҷиддии дигаре ки ман мехоҳам ки гӯям, ин масъала сахт муҳим масъала аст. илтимос маро ба дурустӣ қабул кунед. як суҳбати рӯ ба рӯе ҳаст ки ҳама вақт метавонад ки анамин навори ман як далел шуда бошад барои шумо. биёед як коре кунем ки ман аз таҳти дил хизмат кунам, аммо як ғуломи ҳалқабаргӯши касе нашавам. барои чӣ ман ин сухана гуфта истодам? шукри худо, ҳозир айни ҳол шароити зиндагии ман хуб аст. гарчанде ки ман фарзанди ягона дар оила ҳастам, ман якка писар ҳастам. зиндагии худам, падар модар, фарзандом ҳамаш бар дӯши ман аст, аммо зиндагӣ беҳад хуб дорам. шукри худо, аз ягон шароит кам нестам. дар деҳа хона дорам, ҳунар дорам, мошин дорам, дар шаҳри Панҷакен хона дорам, закас дорам, муштарӣ дорам. бовар кунед, аз боло аз худи Моғиону Сору Ғезан сар кардаву шаҳри Панҷакен, ин тараф Артучу Яккахонаву Мадораву Панҷуруд, боло то ба ноҳияи Айниву Мадму Вашану Вешканду Урметан муштарӣ дорам. ҳар ҳафта тӯй дорам. ба ғайр аз он тӯйҳое ки ба худам закас мегирам, чандин бародарои наворбардорро бо кор таъмин мекунам. закасҳо медиҳам, ҳам барои савоб, ҳам
ва бозам инчунин аз худам зиёдатӣ ҳам мекунад. Шояд ки инро баъзе бародарое ки медонанд ҳамин чизро тасдиқ кунанд дар зери комментария. маънои гапам чист? боз нашавад ки пагоҳ фардо ягон саҳмгузоре аз мо ягон чиз хоҳиш мекунад. Шояд ки дар хонадонаш ягон маърака мешавад, хоҳиш мекунад, дастамон намерасад, шояд банд бошем, ё ин ки ягон кореро мефармояд ки ягон шабнишинӣ даъват мекунад, ё хушам намебиёд, ё намехоҳам рафтан. Ну баъдан ё мегӯяд, ё дар зери комментария, ё видеообращение, ё дар ягон маърака мегӯяд ки кӣ будиву кӣ шудӣ. мақсад ки туро мо дастгирӣ кардему ба ин рӯз расидӣ. ман ба дастгирии чунин инсонҳо умуман эҳтиёҷ надорам. як чорчӯбаи муайяни бародарона шумо хоҳиш кардед, ман рафтам бозии бузкаширо таби дили шумо ба навор гирифтам, шумо сар гузоштед, тамом, дигар гапу гузори зиёдатие нест. ин чиз барои ман як далеле аст ки дидед ман корро сар накарда ба гуфта истодам. коре карда суханҳои маро ба каҷӣ набаред, ин манманӣ нест. албатта ризқ аз худо аст, аммо гуфта гузаштанам зарур буд, гуфтам. мехоҳам ки умуман мардои майдон саҳмгузорӣ кунанд, ҳар гуна одам не. ман ба ҳамон шахсоне ки алоҳида барои ман занг заданд ё ин ки навистанду мақсадашон танҳо ташаккур гуфтан буд ва моро рӯҳбаланд кардан буд ва хоҳиш карданд ки илтимос ба бозиҳои бузкашӣ равед, мо ҳатман аз ҳаракат мекунем ки дар атрофи шумо бошем, ман алоҳида ташаккурҳои зиёд гуфтанӣ ҳастам. зеро ки он шахсҳо сатҳи обрӯяшон, сатҳи синну солашон аз мо хелиҳо боло аст. ман сарам ба осмон расид. як ҷаҳон ташаккур. умуман худо ҳофиз. худо кунад ки дар болои ҷумҳурии тоҷикистони мо сулҳу субот, амният, осоиштагӣ, осмони софу беғубор соябон бошаду дар тоҷикистон бозиҳои бузкашӣ шудан гирад ва мо ба навор гирифтан гирем ва шумо низ мухлисӣ кардан гиред. фикрҳои худатонро дар зери комментария нависед, кадомаш дуруст буд, кадомаш бад расид. агар ягон сухани ноҷо гуфтам, бародарона бахшиш мепурсам. худо ҳофиз. то бозиҳои бузкашӣ саломат бошед.